ассалому алайкум дӯстони азиз, агар шумо аз границаи Россия ба границаи Қазоқистон гузаштан хоҳед, марҳамат ба ширкати Баҳром занг занед. Бо мошинҳои люкс роҳат карда мери, роҳат карда меоӣ. Худованд нигаҳбонатон. Занак! О Занак! Омада марда. Иҷа биё киҷола мегардӣ? Ина ина омаду марда ҷиноб. Кадом ду занда дадодӣ? Киртота. Ина ди қишлоқ боло марда. Хай духта будай, кадиш гап задӣ, занг задӣ? Ҳо, гуфти тайёра биё биги бира. Ина ман аспа мегирӣ, мера киртота мегирӣ, тез меоӣ, фаҳмидӣ? Аспати бира марда. Асқади бира намози шом шидеса рада ягон сак пак нагирата. Майли, майли, майли. Гапа гуфтанта биги, ями бишо гап назад. Майли, майли, майли. Собор беша берда мерасем. Берда собор беша марда. Тез биё. Майли. Хоп. Ман ҳами Занакда ҳайрон мешам охи, ҳайрон мешам охи. Ҳами корота рӯз да кини намешава бугу. Шав ки мешава, бара ки мешава. Пеши дузанда бирам, пеши фалони бирам. Бута? Ламай. Тинҷиye? Туба. Ма ҳамин вақтои охир шуморо аҳамият метавон хитом тохи гавзда мегардем. Ягон тире биёр хитоб бихона. О чӣ дахи ман бихонам охи? Ман ҳамин очата гуфтесам охи. Чӯ кара очи ман? Биромад бира. Куҷо рафт? ин ҳамин қишлоқи болагӣ пеши як дузанда мерам гуфт, бо аспа бировардам додум шаки намози шом шидай тез бира биё охи бо. Ягон сак пак нагирата. Ётан. Ман гӯш намондам. Гӯш намондаи бачам бира уна дарса хон ҳуй кун нун биги бихӯ. Рафтум дидум надорем нун. Надорем? Не. Хай ки набоша очатам нест бачам. Ина хонаи ҳамсояи рӯпарӯ. Бара я ном биги биё очат ки омад мебарем метем. Ҳеҷ гап не. Не ман намерам хонаи ҳамсояи рӯпарӯ. О барои чӣ намерай бачам охи? Ҳамсоягарира барои ҳамин қаруза гуфтиям бачам охи. Бара биги биёр бихӯ очат ки омад мебарам мета тамом. Не ман намерам хонаи ҳамсоя. О барои чӣ намерай? охи наму пеши аиди қурбон худ монда 1 кило гӯшт хай карда буд ку? Хай. баъди наму мара дар куҷое бина мега ки ҳа Садиҷон фарбеяк шидӣ? Фарбеяк шидӣ? Сози ака, чӣ? Назака, чӣ носиша? Ҳамсои моя, ба чӣ зураи? Ои бизнесменай. Сози ака, молодец. Рои сафе барори кор. Майла. И ки буди мева фурӯш? Ои ҳамсои монай. Ай мева фурӯш. Салом алайкум. Чӣ Ҳасанҷон назид? Иҷи. Салом ку? Аки Ҳасанай. Мешан, сози мошин шидиви Лексусай 3450, 3450. Худо давлат аҷи. Барори кор ака. Рафтем Комилҷон. ин Лексус до хешатон бо. Ой, конечно. Ассалому алайкум. Чиқена салом ку Комилҷон. ин ҳамсои бачи холи май. ин ҳамун донишгоҳ да мехонад Саимкур. ин бо айвар зур мешатон кунам. Салому алайкум. Дидиё? Май акаҷон барори кор шумо да. Диди як комил қоил шидӣ? Сон брашка нази. Ассалому алайкум. Чиқака нази? Коно нази? Биё салом кун бачи раисай. Сози ака тинҷи саломати хуб. Бачи раиси маҳалла. Бахши. Сози ака. Саломати хуб. Барори кор. Ча раис ба? О раиси маҳаллаи ку? Ҳамай. Салом алайкум. Салом алайкум. Салом кун. Салом алайкум. Молодец. Дидиё? Мана шинохта на? Ма чӣ ном дору? Молодец. Дидиё? Рафтем. Меқантону бизанем. Ассалому алайкум. Ва алайкум ассалом. Созен хубе накаҷон. Раҳмат. Мегум ака кадом тарафоита? Ай район омадем, ай тарафи район. Во! Шумо ай район 5 километр пиёда ба амҷа омаде? О, анами 5 километр амо пиёда омадем. И қараҳа шумо пиёда омаде, баъд бефара нашиде? Не, ман пиёдагардӣ бефара нашидам. Ман анами саломкунӣ анами шурика бефара шидам. Садя канази кун.